муҳоҷирон метавонистанд дар давоми ҳар 6 моҳ боз ҳам аз ида боз зиёдтар тағйиротҳои нав бояд ки ворид карда шавад. Муфассалтар карда равшанӣ меандозем, ба маълумоти мардум мерасонем. Салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Дар мавзӯи тағйирот ба қонуни муҳоҷират суҳбат мекунем. охирон бор хотиррасонтон мекунам ки имрӯз фурсати охирони шумоай барои соҳиби 70 дона падаркаҳои нақд шидан комментарияро бинед номери WhatsApp закрепит кардагиай дар телефон сохранид карда ва дар WhatsApp салом бинависонед. мавзӯи асосии имрӯзаи мо муҳоҷирон дар Федератсияи Русия танҳо 3 моҳ кор карда метавонанд. муҳлати будубоши муҳоҷирони меҳнатӣ дар Русия кӯтоҳ карда шуд. Русия ба қонунҳои ҷории худ тағйироти нав ворид намуда муҳлати будубоши муҳоҷирони меҳнатиро дар қаламрави кишвар кӯтоҳ намуд. ба таваҷҷӯҳи шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар ҳудуди Федератсияи Русия кору фаъолият мекунанд расонида мешавад ки қонуни федералӣ аз 8 августи соли 2024 таҳти рақами 260 дар бораи ворид намудани тағйирот ба баъзе аз санадҳои қонунгузории Федератсияи Русия аз тарафи президенти Русия имзо карда шуд. ёдрас мешавем ки то ин замон муҳоҷирон метавонистанд дар давоми ҳар 6 моҳ 90 рӯз дар қаламрави ин кишвар зиндагонӣ намоянд. вале акнун гуфта мешавад ки тибқи ин қонуни нав дар як сол танҳо 90 рӯз яъне ки 3 моҳ дар қаламрави ин кишвар муҳоҷирон метавонанд зиндагонӣ кунанд. шаҳрвандони хориҷӣ уҳдадор мебошанд ки кирдорҳои ба Русия зараровар худдорӣ намоянд, эҳтиром ба фарҳанг, анъанаҳо, арзиши маънавӣ ва мардуми русро пос доранд. ва боз гуфта мешавад ки аз 2 феврали соли 2025 дар ин бора бояд якчанд тағйиротҳои нави дигар ворид кунанд барои будубоши муҳоҷирони корӣ дар Федератсияи Русия. чхеле ки гуфтем айни ҳол аллакай тағйирот ворид шида ҳамин муҳлати будубош гӯем ки кам карда шид, вале дар иҷа қайд карда гуфтагӣ ҳастанд ки боз ҳам аз ида боз зиёдтар тағйиротҳои нав бояд ки ворид карда шавад. дар мавзӯи зиндагонӣ кардани муҳоҷирон ва кору фаъолият кардани шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия. хоб тамошобинони азиз ва гироми қадр, акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. бо диққат тамошо кунед. агар ягон нафари шумо хоҳед границаи Қазоқистон гузарен барои аз нав кардани ҳуҷҷатҳои худтон рақамҳои рӯи экранда занг бизанед, аз номи мо муроҷиат кунед, бо нархи арзон шуморо граница мебаранд. як кас нависонда ассалому алайкум акаи сорбон, даъваткунӣ ба хизмат сар шида ё ин ки не? даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ ҳозир сар шидагӣ нестай. 1 октябрда сар мешавад. абдусамад нависондай, Трам як дурӯғчӣ ҳастӣ, слишкам дурӯғ гап мезанӣ. ҳай слишкам агар дар назари шумо мо дурӯғ ки гап занем тамошо накунед хубош. ман бо мегӯмтон ки ҳар чизеро ки ман дар бораш гап мезанам аз ҳаво гирифта аз пеши худам гап намезанам. то информатсияи даставернӣ ва аниқ дастрас накунем мо дар ягон масъала гап намезанем. чизе ки дар чорчӯбаи қонун нашри хонандагон мешавад мо ҳамун чиза муфассалтар карда равшанӣ меандозем, ба маълумоти мардум мерасонем. як кас нависонда ассалому алайкум бародар, дар бораи озон гуфтӣ оилаг метиҳанд ё ин ки не? мо дар ҳамин мавзӯъ қайд карда гуфтем ки яке аз ширкатҳои калони Федератсияи Русия шаҳрвандонро ба кор таъмин мекунад дар ҳамунҷа ба воситаи вазорати меҳнат ва муҳоҷирати ҷумҳурии Тоҷикистон ва дар инҷа бисёри нафарҳо фикри ақидаи худшонро баён карданд. бидан ҳамин хели нафарҳое ки нависондагӣ буданд ки ягон мушкилӣ нест дар уҷа кор кардан, мисол кор мекунӣ сари вақт маошта мегирӣ. атак бо ҳар касе ки дар уҷа кор кардагиай аз ҳамун бупурсен хубтарай маълумоти пурратар мегирем. як каси дигар нависонда бародар беҳтарин кора мекунӣ, моро аз ҳама чиз хабардор мекунӣ. аллоҳ нигаҳбонат боша бародар. зиндаву сарбаланд бошед. нафарое ки мафкураи хуб дорен дар ҳаққи мо ҳама вақт сухани хуб гуфтан, дуои хуб кардантон моро беҳад хирсанд мекунад. миннатдор аз шумо. як кас нависонда ҳамин сол дар вақти рейдои сахт як барбар муҳоҷирони тоҷикро иминаи ширкати озон депорт карда ба Душанбе рӯӣ карданд. ба иш чӣ мегӣ? вақти рейдои сахта фикр мекунам ки аз тамоми ҷойҳо нафарое ки мушкилӣ доштанд, ҳуҷҷатҳошон ягон проблема дошт, депортшон карданд, на то қаи корхона. як кас нависонда акаи сорбон патента аз байн гирифтанд. не, патента аз байн гирифтагӣ нестам бародар. як кас нависонда ки ҳамин дар куҷои Душанбе
дар куҷошаи проверкаи паспорт илтимос ҷавоб диҳед. ҷои вазорати меҳнат муҳоҷират мерен шуғули аҳолида муроҷиат мекунед, ҳамунҷо дар шиноснома ва раводид гуфтани ҷо астед. як каси дигар нависонда ассалому алайкум акаи сорумон, ҳамин ҳозирам электромобил берастамошка ё ин ки не? Бале, электромобилҳо ҳозир роварданаш яъне ки дар гумрук растамошка пулӣ намеспорен. Нафароне ки электромобил медоранд аз пардохт кардани пули растамошка озод мебошанд. хоб тамошобинони азиз ва гиромӣ, имрӯза навора ҷамъбаҳс мекунем. То видеоҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.